Нагони гиромӣ, нашри ҷамбастии барномаи тилотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини раиси Девони вазирони Туркманистон, вазири корҳои хориҷии ин кишвар Рашид Мередовро, ки бо иштирок дар форуми Осиёи Марказӣ Ҷумҳурии Корея дар Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. Дар рафти суҳбат ҷонибҳо натиҷаҳои саммити 15-уми сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодӣ дар шаҳри Ашхободи Туркманистонро муҳокима карданд. Дар оғози мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкили сатҳи баланди мулоқоти сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории иқтисодиро таъкид карда, ба ҷониби Туркманистон барои пазироии самимӣ ва меҳмоннавозии гарм бори дигар изҳори сипос намуданд. Зимни баррасии масъалаҳои муносибатҳои дуҷонибаи дӯстию ҳамкорӣ, зарурати татбиқи пайгиронаи муваффақҳои қаблан ҳосилшуда ва омодагии ҳамаҷониба ба сафари ҷавобии расмии президенти Туркманистон муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимуҳаммадов ба Тоҷикистон таъкид гардид. Дар рафти вохӯрӣ ҳамчунин вазъи феълии муносибатҳои ҳамкории ду кишвар дар чаҳорчӯби ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ, инчунин масъалаҳои муҳими рӯзномаи байналмилалию минтақавӣ баррасӣ карда шуд. имрӯз таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои супоришҳои маҷлиси навбатӣ дастурҳои қаблии сарвари давлат зимни сафарҳои корӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дода шуда, иҷрои босифати нақшаи даромади буҷети давлатӣ, таъмини нақшаи корҳои ободонӣ ва дигар масъалаҳо ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. 30 ноябр таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. дар кори маҷлис нахуст оид ба ҷараёни иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди тиҷорати аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 ҳисоботи вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода шунида шуд. таъкид гардид, ки барои тақвият бахшидан ба рушди соҳаи кишоварзӣ, дастгирии соҳибкорӣ ва ҷалби бештари сармоя ба комплекси агросаноатии ҷумҳурӣ бо иқдоми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи ҳукумати кишвар як қатор имтиёзҳои таърифию андозӣ пешниҳод гардид. дар асоси кодексҳои андоз, гумрук ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 барои соҳаи кишоварзӣ 14 имтиёзи фиксалӣ пешбинӣ шудааст, ки ин зиёда аз 13% шумораи умумии имтиёзҳои давлатиро дар бар мегирад. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда, воридоти сармояи умумии хориҷӣ ба соҳа дар соли 2020 афзоиш ёфта, он нисбат ба соли 2019 $16.9 миллион америкоӣ зиёд гардид. дар соли 2020 воридшавии сармоягузории мустақим дар соҳаҳои парвариши зироат, сабзаводкорӣ, боғпарварӣ $11.3 миллион америкоӣ ва парвариши парранда $285,000 америкоиро ташкил дод. дар баробари ин, дар давоми солҳои 2019-2021 барои рушди соҳаи кишоварзӣ аз буҷети давлатӣ дар доираи барномаҳои соҳавӣ $74.5 миллион сомонӣ ва тариқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатии хориҷӣ $66.7 миллион америкоӣ равона гардидааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазорати кишоварзӣ, вазорату идораҳо ва ташкилотҳои дахлдорро вазифадор карданд, ки барои иҷрои пурраву самараноки нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди тиҷорати аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои мушаххасро амалӣ карда, аз натиҷаи корҳо ба ҳукумати мамлакат маълумот пешниҳод намоянд. сипас дар кори маҷлиси ҳукумати кишвар лоиҳаҳои як қатор қонунҳо аз ҷумла дар бораи лоиҳаи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон
оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти адлияи ҷумҳурии тоҷикистон. дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид. оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ва дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи кӯмаки башардӯстонаи байналмилалӣ муҳокима гардида барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ирсол карда шуд. дар маҷлиси ҳукумати кишвар ҳамчунин масъалаҳо дар бораи барномаи рушди китобхонаи миллӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2027, дар бораи барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026, дар бораи комиссия оид ба назорати содироти ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи тартиби назорати давлатӣ дар самти таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов ва дар бораи тартиби танзими давлатии ташаккули захираи ашёи хом ва таъмини корхонаҳои коркард бо маҳсулоти кишоварзӣ муҳокима гардида ҳисоботи шахсони масъул шунида шуд. дар охири кори маҷлиси ҳукумати кишвар президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои супоришҳои маҷлиси навбатӣ, дастурҳои қаблии сарвари давлат зимни сафарҳои корӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дода шуда, иҷрои босифати нақшаи даромади буҷети давлатӣ, таъмини нақшаи корҳои ободонӣ, вусъати корҳои киштӣ тирамоҳӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ, гузаронидани мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022, таъмини аҳолӣ бо барқу гармӣ, ҷамъоварӣ ва захираи кофии маводи хӯрокворӣ ва корҳои созандагӣ ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2022 имзо гузоштанд. дар буҷети давлатӣ ба соҳаҳои иҷтимоӣ бартарӣ дода шуда ба ин бахшҳо қариб нисфи маблағи буҷети давлатӣ равона шудааст. чунин бартарӣ ба соҳаҳои иҷтимоӣ аз моҳияти иҷтимоии сиёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма гирифта ба ҳифзи ҳамаҷонибаи иҷтимоии халқи кишвар ва беҳдошти зиндагии онҳо равона шудааст. матни қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2022 дар матбуот нашр карда мешавад. имрӯз сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия Алексей Аверчук мулоқот намуд. зимни мулоқот ҷонибҳо вазъи ҷойдоштаи ҳамкории тиҷорату иқтисодии Тоҷикистон ва Русия ва дурнамои онро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. таъкид шуд ки Федератсияи Русия яке аз шарикони асосии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта дар доираи сиёсати дурбинонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ҳамасола бо татбиқи барномаву стратегияҳои дуҷониба ҳамкорӣ дар бахшҳои муҳим рушд меёбанд. дар вохӯрӣ вусъат бахшидани ҳамкорӣ дар соҳаҳои калидӣ аз ҷумла комплекси энергетикӣ, саноат, нақлиёт, маориф ва илм, иқтисодиёти рақамӣ, бонкдорӣ, гумрук, кишоварзӣ, савдои хориҷӣ, ҷалби сармояи Русия ба иқтисодиёти Тоҷикистон аз самтҳои афзалиятнок арзёбӣ гардид. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар чаҳорчӯби раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон форуми 14-уми ҳамкории кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Ҷумҳурии Корея бо ҳузури вазирони корҳои хориҷии кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Ҷумҳурии Корея баргузор шуд. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон.
در کاری فورум وزیران کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان سیراجدین مهریدین، جمهوری قرقیزستان رستم کازاکبایف، جمهوری کره جان ای یون، معاون رئیس دیوان وزیران، وزیر کارهای خارجی ترکمنستان رشید میردوف، وزیر کارهای خارجی جمهوری ازبکستان عبدالعزیز کامیلوف، معاون وزیر کارهای خارجی جمهوری قزاقستان مراد سیزدیکوف اشتراک ورزیدند. در فورум مذکور رهبران هیئت‌ها مسائل همکاری سودمند کشورهای آسیای مرکزی و جمهوری کره را با در نظر داشت پیامدهای همگیری اینچنین روندهای منطقوی و جهانی بررسی نمودند. ابزار فورум همکاری آسیای مرکزی و جمهوری کره با هدف افزایش تلاش‌ها جهت گسترش و تقویت رابطه‌های کشورهای آسیای مرکزی با جمهوری کره اینچنین رشد همکاری منطقوی سال 2007 با ابتکار جانب کره پیشنهاد شده بود. جلسه امروزه ثمراناک و پرمحتوا بود. اشتراک کنندگان آن به موافقه مشترک رسیدند که فورум همکاری آسیای مرکزی و جمهوری کره سال تا سال اقتدار خود را زیاد کرده به هدف‌های خود رسیده ایستاده است. جانب‌ها از تبادل افکار که در روحیه دوستی عنعنوی کشاده و آینده بین صورت گرفت اظهار قناعتمندی کردند. در حاشیه فورум 14 همکاری آسیای مرکزی جمهوری کره 4 نشست کارشناسان مقامات ساحوی کشورهای عضو فورум همکاری آسیای مرکزی با جمهوری کره در بخش‌های جنگل، کربن بی‌طرف، تندرستی و تکنولوژی رقمی برپا گردید. قبول نقشه کاری کاتبات فورум برای سال 2022 جهت دستگیری لایحه‌ها در 6 سمت دورنمای همکاری در دوره میانه مهلت و درازمدت یک قدم مهم به پیش میباشد. آنها از جمله ساحه‌های نقلیات و لوجستیک، انرژتیک، تجدید و دیورسیفیکاسیون صنعت، تغییریابی اقلیم و محیط زیست، تندرستی و طب، معارف، فرهنگ و سیاحی را فرا میگیرند. طبق موافقه جانب‌ها نامزدی لی جانگوک به حیث مدیر کاتبات تصدیق شد. اشتراکداران فورум ثمره بخش برگزار شدن نشست کارشناسان مقامات ساحوی کشورهای عضو فورум و جلسه آماده‌سازی معاونان وزیران کارهای خارجی کشورهای آسیای مرکزی و جمهوری کره که قسمت مندرجه فورум 14 را مورد محاکمه قرار دادند قید کردند. جانب‌ها در رابطه با کار شورای تجارتی کاتبات فورум همکاری آسیای مرکزی جمهوری کره که در چهارچوب آن 29 نوامبر سال روان در شهر دوشنبه با ابتکار جانب تاجیکستان نخستین بیزنس فورум در فرمت 5 جمع 1 برگزار گردید اظهار قناعتمندی نمودند. در پایان جلسه وزیران کارهای خارجی کشورهای عضو فورум اظهارات مشترک قبول شد که در آن نتیجه مشورت‌های پرثمر در دایره ملاقات امروزه ذکر گردیده است. جمهوری تاجیکستان رئیسی خود را در فورум همکاری آسیای مرکزی جمهوری کره به آخر رساند. طبق قرار یگانه وزیران کارهای خارجی جلسه 14 جمهوری کره رئیسی را برای برگزار نمودن فورум 15 همکاری به ذمه گرفت. корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун тибқи нақша бо сатҳу сифати баланд идома дошта бунёдгарони ин кохи бо шукӯҳи нур шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд. коргарони муҳандисию техникии ин иншооти аср ҳар амали сохтмониро бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ иҷро мекунанд, зеро рафти сохтмони нерӯгоҳ таҳти назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва ин омил асоси босифат ва мувофиқи нақша пешрафтани корҳои сохтмонӣ мебошад. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. бо наздиктар шудани фасли зимистон ҳарорати ҳаво ҳам ҳамарӯза майли поёнравӣ дорад. миёни ин кӯҳҳои сарбафалак кашида нисбат ба водиҳо ҳаво хеле сард аст, аммо кори сохтмончони нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар ҳамин ҷо бо дилгармӣ ба пеш меравад. нақшаву ҳадаф ки ҳаст, заҳматкашон кӯшиш менамоянд ҳар соатро самаранок истифода бурда во қитъаҳои дар ихтиёр доштаашонро бунёд созанд. 24 соат дар иншоот кор қатъ нагардида мутахассисони тоҷикистони нерӯгоҳ бунёд намуда истодаанд. сохтмоне ки анҷоми он амалишавӣ яке аз нақшаҳои муҳим стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикиро таъмин месозад ва ҷараёни бунёди он зери назорати доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. рафти бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сурат гирифта, ҳар маводу масъулаи сохтмонӣ танҳо пас аз санҷиши чанд зинагӣ барои истифодабарӣ роҳ меёбад. сифати корҳои анҷомёфта низ зери назорати қатъии мутахассисон қарор гирифтааст. феълан кор дар баромадгоҳи нақби сохтмонии СТ3, нақби сохтмонии СТ4, обқабулкунакҳои асосӣ, камераи васфгардии турбинаҳо, толор ва коллектори агрегатҳо, сарбанд ва дигар қисматҳои зеризаминиву рӯйзаминӣ мутобиқ ба нақшаи тасдиқ карда бо маром идома дорад. сарбанди Роғун аз шумора қисматҳои азиму нодир ба шумор рафта, бунёди он бо истифода аз таҷҳизоту дастгоҳҳои муосири корӣ, мошину механизмҳои замонавӣ ҷараён гирифта истодааст. ба иттилои масъулин аз оғози бунёди сарбанд то ба имрӯз бештар аз 2
миллион метри мукаб мавод кашонида шудааст. айни замон дар қисмати соилҳои чапу рости сарбанди нерӯгоҳ корҳоро сохтмончиёни маҳаллӣ бо истифода аз механизмҳои калони борбардор идома дода истодаанд. кор дар ин мавзеъ бо як ҷӯшу хуруш идома ёфта истодааст. кор дар ин ҷо дар ду баст бо тариқи шабу нарӯзӣ иҷро мегардад. дар ин ҷо асосан корҳои тозакунӣ, тахту ҳамворкунӣ ёнаҳои чапу рости ядрои сарбанд иҷро гардида истодааст. корҳо аз сатҳи 1300 метр аз сатҳи баҳр оғоз гардида буданд. ҳоло аллакай мо дар сатҳи максималӣ 1000 ва сатҳи минималӣ 988 қарор дорем. диловарони роғун баҳри он кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ки дар вақти муайян гардида тахту ҳамворкунии мавзеъро ба итмом расонанд ва ба корҳои дигар мувофиқи лоиҳа оғоз кунанд. тавре гуфта мешавад, ин шаборӯзҳо коркарди мавод дар соҳили рости ядро дар сатҳи максималӣ 1073 метр ва сатҳи минималӣ дар нуқтаи 988 метр идома дошта, ин нишондод дар тарафи чапи соил дар сатҳи максималӣ 1000 метр ва сатҳи поёнӣ дар нуқтаи 988 метр сурат гирифта истодааст. танҳо дар моҳи ноябр ҳаҷми маводи кашонидашудаи сарбанд 239670 метри мукаабро ташкил додааст. дастрасӣ ба таҷҳизоти замонавии корӣ ки имконияти корбариро дар мушкилтарин мавзеъу шароитҳо дорад, боис ба он шудааст ки бунёди сарбанди роғун мутобиқи нақшаи тасдиқ карда идома ёфта истодааст. дар ҳоле ки бунёди сарбанди нерӯгоҳ миёни кӯҳҳои сарбафалаккашида ҷараён дорад, дар қалби кӯҳҳо ҳам сохтмончиёни ватанӣ банди бунёдкорианд. аз ҷумла дар камераи васлгарӣ, турбинаҳо, корҳои нақбканӣ, мустаҳкамкунии муваққатӣ дар ҳаҷми 55224 метри мукаб анҷом ёфтаву сохтмончиён барои хобонидани бетони конструктивӣ омодагӣ дида истодаанд. нақбканӣ дар шахтаҳои обрасони 1-6 дар қисмати поёнӣ идома дорад ва иҷроиши корҳои нақбканӣ то ин давра дар ҳаҷми 56936 метри мукаб ба анҷом расонида шудааст. дар қисмати болоии шахтаҳои обрасон бошад дар тарозаи 1300 метр сохтмончиён банди кор буда, тибқи баҳогузории мутахассисон кор дар ин қита мувофиқи нақша ҷараён ёфта истодааст. инчунин айни замон дар коллектори агрегатҳои 1 ва 3 корҳои нақбканӣ ва бетонхобонӣ идома доранд. нақбканӣ то инҷониб 24401 метри мукаб ва бетонхобонӣ 10593 метри мукабро ташкил медиҳад. дар ин баробар ҳамчунин корҳои сохтмонию васлгардӣ дар толори мошинҳо ва нақбҳои ҷабандаи агрегатҳои рақами 1 ва 3 бо сурат идома ёфта истодааст. нақби сохтмонӣ қабати 4 аз қисмати дигари нерӯгоҳи барқиёби роғун аст ки аз дохили кӯҳҳо гузашта барои партофтани об пешбинӣ гардидааст. тари ин нақбо ширкати маъруфи швейтсариягӣ омодаву таҳия кардааст ва дар ҳамин доира айни замон сохтмончиёни тоҷик онро бунёд намуда истодаанд. ҳаҷми умумии корҳои иҷрошуда бо назардошти нақбҳои дастрасӣ ҳаффорӣ 551955 метри мукаб, бетонхобонӣ 99299 метри мукаб, сементатсияи мустаҳкамкунанда 13745 ва сементатсияи пуркунанда 41933 метри кубиро ташкил медиҳад. корҳои васлу насби оҳанфулузот дар қисмати камераи дарвозаҳои санамавӣ ва асосӣ идома дошта то ба имрӯз дар ҳаҷми 635 тонна оҳанфулузот васлу насб гардидааст. дар баромадгоҳи нақби сохтмонӣ қабати 3 бошад, корҳои заминӣ ва мустаҳкамкории фарози кӯҳҳо иҷро гардида истодаанд. то ин давра зиёда аз 216798 метри мукаб бетонхобонӣ, 187311 метр васли анкелҳои пна ва ажг ва дар масоҳати 230787 метри кубӣ пошидани маълулҳои бетонӣ иҷро гардидаанд. ҳамин гуна ҷараёни бомароми корҳо дар нерӯгоҳи барқиёби роғун башорат аз он дорад ки нерӯгоҳ мувофиқи нақша бо назардошти талаботҳои ҷаҳонӣ бунёд гардида истодааст. дар ин баробар ду адад агрегате ки то ба имрӯз ба истифода дода шуд, дар гардиш буда ба системаи энергетикии мамлакат ҳамарӯза нерӯ интиқол дода истодаанд. азму ирода ва кӯшишу талоши сохтмончиён ин шабурӯзҳо ба он равона гардидааст ки боқимондаи агрегатҳоро ҳамин гуна бо сифати баланд ва дар моҳлати муайян гашта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. барои расидан ба ҳадафҳои дар пеш гузошта шуда дар майдони сохтмонӣ тамоми имконоти зарурӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти кори муҳайё буда, кор ба таври шабонарӯзӣ бо ҷалби мутахассисони баландихтисос идома дорад. олами муосир бо вуҷуди ҳама пешрафту инкишофи худ аз падидаҳои манфӣ ва таҳдидҳои харобиовар холӣ нест. яке аз таҳдидҳое ки ба ҷомеа таъсири манфӣ мерасонад, ин гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир мебошад.
кормандони агентии назорати маводи нашъавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон боз як ҳолати қочоқи маводи нашъадор ва интиқоли онро дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон ба миқдори махсусан калон ошкор намуданд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки муомилоти ғайриқонунии маводи нашъовар ба яке аз мушкилоти ҷиддии ҷаҳонӣ табдил ёфта ба пояҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва саломатии ҷомеа таҳдид менамояд. илова бар ин, гардиши ғайриқонунии маводи нашъовар заминаи мусоид барои анҷоми дигар ҷиноятҳо буда, боиси нигаронӣ ва изтироби башарият гардидааст. кормандони агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт барои аз байн бурдани омилҳои ба нашъамандӣ ва нашъаҷалобӣ мусоидаткунанда пайваста чораҳои дахлдорро роҳандозӣ менамоянд. чунончи санаи 16 ноябри соли 2021 аз тарафи кормандони агентӣ ҳангоми гузаронидани чораҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон боз як ҳолати интиқол ва хариду фурӯши ғайриқонунии маводи нашъадор ба миқдори махсусан калон ошкор карда шуд. ба ин ҷиноят Сиддиқов Рустам Масодиқович, истиқоматкунандаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, деҳаи Ёл даст дошта, мавсуф мехостааст маводи мухаддирро ба ҷои муайян барои ба даст овардани фоидаи муфт бурда расонад. ҳангоми кофтукови шахсӣ аз дохили воситаи нақлиёте ки Сиддиқов Рустам маводи нашъоварро интиқол медод, як адад халтаи полиэтилении рангаш сафед ки дар дохилаш як халтаи дигари рангаш кабуд ки бо навиштаҷоти тангем иборат аз 10 адад бастаҳои селофании маводҳои хамирмонанди ҷигари ранги бӯи махсус дошта мавҷуд буд, ёфта гирифта шуд. мувофиқи маълумотномаи шуъбаи экспертизаи суддии агентӣ, маводҳои ёфташуда воситаи нашъадори навъи афюн буда, вазни холиси он 9 килограмму 855 граммро ташкил намудааст. муайян карда шуд ки Сиддиқов Рустам воситаи нашъадори навъи афюнро ба мақсади хариду фурӯши ғайриқонунӣ соҳиб шудааст. ҳамин тариқ нисбати шаҳрванд Сиддиқов Рустам Масодиқович ба моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. иқтидорҳои саноатии шаҳри Исфараи вилояти Суғд дар натиҷаи андешидани тадбирҳои муҳими давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила рӯ ба инкишоф nihodааст. бо мақсади ошноии бештар ба зарфиятҳои истеҳсолии ин шаҳри саноатӣ ба қарибӣ гурӯҳи соҳибкорон аз Красноярскии Федератсияи Россия аз як қатор коргоҳу корхонаҳои амалкунандаи шаҳри Исфара боздид ба амал оварданд. ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар таҳияи хабарнигорони мо. гурӯҳи соҳибкорон аз кишвари Красноярскии Федератсияи Россия ки бо роҳбарии президенти палатаи савдо ва саноати Сибири марказӣ Рафаэл Шагиев ба вилояти Суғд омаданд, аз шаҳри Исфара дидан намуданд. таъкид гардид ки бо сиёсати пешгирифтаи сарони давлатҳо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин равобити миёни минтақаҳои ҳар ду кишвар дар ҳолати рушд буда, вилояти Суғд дар асоси созишномаҳои дуҷониба бо як қатор минтақаҳои Россия аз ҷумла Оренбург, Саратов, Астрахан, Иваново, Свердловск, Нижнегород, Алтай ва ҷумҳурии Доғистон ҳамкориҳои пурсамар дорад. дар шаҳри Исфара меҳмонон доир ба вазъи соҳаҳои саноату кишоварзӣ ва имконияту зарфиятҳои мавҷуда ҷиҳати густариши ҳамкориҳо маълумот гирифтанд. қайд карда шуд ки дар вилояти Суғд наздик 700 корхонаи саноатӣ фаъолият дошта, дар ин корхонаҳо 200 номгӯи маҳсулот истеҳсол мегардад. дар соҳаи кишоварзӣ низ имкониятҳо барои тавсеаи ҳамкориҳо фаровон буда, ҳар ду тараф метавонанд бо ташкили корхонаҳои муштарак коркарди маҳсулоти хоҷагии қишлоқро ба роҳ монанд.
гуфта шуд ки маҳсулоти тару тозаи Тоҷикистон дар Россия серхаридор аст ва доираҳои соҳибкории ҳарду минтақа метавонанд барои содироти меваи хушку тар, маҳсулоти пухтагин, консерва, обҳои нӯшокӣ, тарҳҳои навро амалӣ созанд. Вилояти Суғд бошад барои воридсозии чӯбу тахта, ғалла ва дигар маҳсулот ҳавасманд аст. Рафаэл Шагиев аз истиқболи самимӣ изҳори сипос карда, дар ин сафар ӯро гурӯҳи соҳибкорони рус дар шаҳри Исфара ҳамроҳӣ карданд. Соҳибкорони рус аз корхонаҳои саноатии шаҳри Исфара, Баракат Исфара, Исфара Фуд, Салима Бону, коргоҳи пояфзолдӯзии Саманд, Субҳи Ватан, комбинати консервабарории шаҳри Исфара боздид карда барои густариши робитаҳо шартномаҳо байни корхонаҳо ба имзо расонида шуд ва аз имкониятҳо истифода хоҳанд кард. имрӯз бо ҷалби намояндагони донишгоҳҳои як қатор кишварҳо ки дар бахши саноату истеҳсолот мутахассис омода месозанд дар шаҳри Душанбе ҳамоиш баргузор гардид. Дар ин тадбир ҳамчунин масъулини як қатор корхонаҳои ватанӣ низ иштирок карда ва мавзӯи масъалаҳои вобаста ба рушди истеҳсолотро дар якҷоягӣ баррасӣ намуданд. таваҷҷӯҳи хуса ба масъалаи омодасозии мутахассисони соҳавии мутобиқ ба талаботи бозори меҳнат зоҳир гардид. Соро Холиқназарова мавзӯъро идома медиҳад. асоси рушди истеҳсолот илм дониста мешавад. Аз ин рӯ коршиносон роҳандозии ҳамкории илму истеҳсолотро маҳаки асосӣ барои рушди соҳаи саноат ва дастёб гардидан ба ҳадафи стратегӣ медонанд. дар ҳоле ки сохтмону ба истифодадиҳии садҳо коргоҳу корхонаҳои азим бо истеҳсоли маҳсулоти гуногун идома ёфта истодааст, роҳандозии тарҳҳои муштараки илмӣ метавонад маҳсулнокиро зиёдтар намудаву мутахассисон ҳам дар доираи талаботи бахши меҳнат дар муассисаҳои олӣ омода карда шаванд. ҳамин масъаларо сари як миз молистеҳсолкунандагони ватанӣ ва омӯзгорону мутахассисони донишгоҳи технологии Тоҷикистон муҳокима кардаву роҳҳои ҳамкории навро ҷустуҷӯ намуданд. мо бояд дар вобастагӣ бо талаботи корфармоён, корхонаҳои саноатӣ бояд мувофиқ ба талаботи бозор мо бояд барномаҳои таълимии магистриро таҳия намоем ки як мутахассиси дар ҳақиқат арзандае барои бозори меҳнат тайёр карда фиристонем. дар ин ҳамоиш мо мехоҳем ки мо албатта аз корфармоён бишнавем ки онҳо чӣ ниёзҳое доранд, онҳо чӣ мехоҳанд, мо ба онҳо ҳамон тавре ки онҳо мехоҳанд ҳамон хел вобаста ба талаботи онҳо, вобаста проблемаҳои имрӯзае ки онҳо доранд, мо ҳамон мувофиқ ба ҳамон ва талаботи онҳо кадрҳои ояндаро омода карда мекунем. ҳамоиш дар доираи тарҳи Erasmus доир гардид ва дар он намояндагони муассисаҳои олии дигар кишварҳо ҳам иштироку суханронӣ карданд. ин лоиҳа асосан миёни давлатҳое ки иқтисодашон рӯ ба рушду шаклгирист амалӣ мегардад ва василаи хуби табодули таҷрибаву дарёфти роҳҳои нави рушд додани саноат арзёбӣ мегардад. намояндагони беш аз 25 молистеҳсолкунандагони ватанӣ низ дар ин тадбир иштирок кардаву таклифу пешниҳодҳояшонро барои муҳокимаи якҷоя ироа карданд. мо дар якҷоягӣ бо мақсади таҳияи барномаҳои мукаммали тахассусӣ барои таҳир кардани мутахассиси рақобатпазир имрӯз мо дар якҷоягӣ бо шарикони лоиҳа ки аз донишгоҳи албатта донишгоҳҳои кишварҳои аврупо аз ҷумла кишварҳои Испания, Италия ва инчунин кишварҳои Осиёи марказӣ ки инҳо албатта дорои низоми иқтисоди давраи гузариш ҳастанд, ҷумҳурии Қазоқистон як гурӯҳ шарикони лоиҳа ташриф овардагӣ ҳастанд ва инчунин аз ҷумҳурии Туркменистон мо дар якҷоя мехоҳем албатта ба таҳияи як барномаи албатта соҳиб гардем ки барои дар оянда мубодилаи донишҷӯён, мубодилаи академияи донишҷӯён, омӯзгорон мусоидат карда тавонад. аснои ин тадбир иштирокчиён роҳҳои муассири рушд додани соҳаи саноат, омодасозии мутахассисони мутобиқ ба талаботи бозори меҳнат барои истеҳсолотро баррасӣ карданд. нақшаву ҳадафҳои минбаъдаи ҳамкориро ҳамчунин роҳбарияти донишгоҳи технологии Тоҷикистон бо намояндагони кишварҳои гуногун ки иштирокчии тарҳи мазкуранд дар алоҳидагӣ баррасӣ карданд. зимни вохӯрӣ гуфта шуд ки донишгоҳи технологӣ дар омодасозии мутахассисони бахши саноат нақши калидӣ дорад ва дар доираи стандартҳои байналмилалӣ ҷараёни дарсҳо сурат мегиранд. иштирокчиён барои роҳандозии ҳамкориҳои муштарак изҳори омодагӣ карданд.
бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 ноҳияи Восе бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо мусоидати оилаи Шайховҳо сохтмони бинои нави таълимӣ бо суръату сифати баланд идома дорад. Бинои нави мактаб аз 11 синфхона иборат буда рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. Хоҷа Назириев дар ҳамин бора шарҳи бештар дорад. дар деҳаи ба номи Садлӯи Шариф деҳоти Гулистони ноҳияи Восе назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 ин бинои таълимии дуошона бо иқдоми бародарон Шайховҳо сохта шуда рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. бинои мазкур аз 11 синфхона ва 2 кабинет иборат буда бо 528 ҷои нишаст дар 2 баъз хонандагонро ба таҳсил фаро мегирад. сохтмони бино бо риояи қоидаҳои сохтмонӣ баро монда шуда синфхонаҳо тариқи системаи ягона бо гармӣ таъмин карда мешаванд. истифодаи системаи мазкур қувваи барқро сарфа намуда асосан сӯзишворӣ ангишсанг истифода карда мешавад. мо бародарон Шайховҳо бо ибтикори дастури ҳидоятҳои ҷаноби олӣ сарвари давлат пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда ният кардем дар назди муассисаи таълимии миёнаи рақами 37 ноҳияи Восе синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода диҳем. мактаби номбурда дар солҳои 58 сохта шуда буд, шароити даст хӯрдан надошт, дар ҳолати садамевӣ буд. имсол сохтмонро бахшида ба ҷашни 30-солагӣ ба иқом кардем дар муассисаи таҳсили миёнаи умумиро сохта дар анҷоми истифодабарӣ қарор дорад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 ба чунин бинои нави таълимӣ эҳтиёҷ дошт, зеро бинои пешинаи таълимӣ соли 1962 сохта шуда дар 9 синфхона 1050 нафар хонандагонро бо мушкилӣ ба таҳсил фаро мегирифт. ҷои нишаст намерасид. мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави таълимӣ ин мушкилоти мактабро ҳал кард. гузориши Хоҷа Назириев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. бо мақсади беҳтар намудани фаъолияти кишоварзон ва баландбардоштани ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзӣ бо ибтикори Институти иқтисодиёт ва тадқиқи системавии рушди кишоварзӣ бо дастгирии Академияи илмҳои кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат семинарҳои илмиамалӣ ҷараён дорад. ҳамин гуна ҳамоиш дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон ҳам бо ҷалби деҳқонону хоҷагидорон доир гардид. гузориш дар ин бора. дар ноҳияи Муъминобод бо ибтикори Институти иқтисодиёт ва тадқиқи системавии рушди кишоварзӣ семинари илмӣ амалӣ таҳти унвони рушди инфрасохтори истеҳсолӣ омили пешгирии талафоти маҳсулоти кишоварзӣ доир гардид. дар ин ҳамоиш олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон, Институти номбурда ва роҳбарони хоҷагиҳои деҳқониву инфиродии ноҳияи Муъминобод иштирок намуданд. اون روندهایی که در امروز در سمینار امروز دیده برآمده شد، رشد اینفراساختور دهات این عامل اساسی پیشگیری تلفات محصولات کشاورزی میباشد که هنگامی که تلفات کم شد البته حجم زیاد میشود، با بازار محصولات بیشتر وارد میشود و امنا امنیت عضوکاری اهالی کشور نسبتاً بگیم بالاتر کرده میشود. برای همین هم ما تصمیم گرفتیم که در ناحیه‌های دوردست در منطقه‌های گوناگون کشور همین سمینارهای علمی عملی اوید رشد این یا اون روندهای ساحه کشاورزی عملی سازیم، زیرا که عامل‌ها زیادند، عین زمان عامل‌های بیرونی که با بازار محصولات عضوی تاثیر رساند نیز به نهایت زیاد شده ایستادند. олимон оид ба коркарду нигоҳубини дарахтони боғҳо, саривақт гузаронидани қоидаҳои агротехникӣ, мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон ва касалиҳои пайдогардида, кишти саривақтии сабзавоту ғалладонагӣ, хусусан дар ноҳияи Муъминобод дар фасли тирамоҳ бештар кишт намудани ғалла, интихоби тухмии хушсифати ба шароити иқлими минтақа мутобиқ тавсия доданд. илова карда шуд ки ҳамкории наздики кишоварзон бо олимони соҳа дар фаровонҳосилӣ ва беҳтар гардидани фаъолияти кишоварзон мусоидат мекунад. хоҷагидорон оид ба мушкилоти хеш дар самти кишту парвариш, пайдоиши бемориҳо дар зироатҳо ва дигар мавзӯъҳо суол дода посух гирифтанд. дар қисмати амалии ҳамоиш меҳмонон аз гармхона дидан карданд. дар ин гармхона аслан лимӯ парвариш карда мешавад ва сол ба сол ҳосилнокии ниҳолҳо зиёд гардидааст.
برای بالان برداشتن حاصلنوکی همه درختان میوه دهنده البته این در نوبت اول میسد تکنولوژی پرورش روی تکنولوژی پرورش همین درختان میوه دهنده و تخم‌زار از دیگر طرف این حمایه آنها از کسالی‌های گوناگون حشرات‌های گوناگون است. چطوری که می‌بینیم در گرمخانه که ما حضور داریم روی تکنولوژی پرورش خوب برای مانده شده است و در اینجا یک چند مرتبه ما آماده بودیم و با همین نفرانی که در اینجا کار و فعالیت میکنند صحبت‌های گوناگون کردگی بودیم، صحبت‌های مفید دادگی بودیم. ببینید که چقدر حاصل خوب است، یعنی که حاصل با درجه استانداردی جوابگو است، میوه تازه است. در ناحیه مومین‌آباد فابریکه پرنده پروری فعالیت میکند و مهمانان در این فابریکه با فعالیت کشاورزان آشنا گردیده برای بهتر شدن کار توصیه‌های مفید دادند. ساحه پرنده پروری در تامین مردم با غذای خوش‌صفت و پرهیزی نقش مهم دارد. استحصال محصولات پرنده پروری در 3 سال اخیر استحصال تخم 3 مراتب و گوشت باشد زیاده 4 مراتب زیاد شد. در این روند خرسندی در آن است که این ساحه در تمام منطقه‌های جمهوری رشد یافته ایستاده است. من امروز ما در خواجگی پرنده پروری ناحیه مومن‌آباد قرار داریم. شناسایی از این خواجگی از آن دلالت می‌دهد که در این خواجگی طلبات‌های اساسی زو انجینری بیتاری رعایت کرده شده، نتیجه خوب به دست آمده است و خواجگی به نقشه گرفته است که سال 2021 زیاده از 1000 تن گوشت پرهیزی را استحصال نماید و به مردم ما پیشنهاد نماید. اطلاع داده شد که همین گونه سمینارهای علمی عملی در دیگر شهر و ناحیه‌های کشور با کشاورزان گذرانیده می شود. شیرین جان سفرزاده سیف‌الدین اسماعیلوف از ناحیه مومین‌آباد برای برنامه نوید. аз боду ҳавои мусоиди фасли тирамоҳ самаранок истифода бурда деҳқонону хоҷагидорони шаҳри ҳисор баъд аз ҷамъоварӣ намудани ҳосили кишти такрорӣ ба шудгори тирамоҳӣ машғул мебошанд. аҳли заҳмати хоҷагии истеҳсолӣ ба номи ҳайдармирови шаҳри ҳисор имсол дар масоҳати наздик ба 20 гектар кишти пиёзи тирамоҳӣ гузарониданд. ҳамкоронамон хуршед ҳалимов ва тоҳир сулаймонов аз рафти кишту кор ва дигар тадбирҳои саҳроӣ дар шаҳри ҳисор гузориш медиҳанд. кишоварзони мамлакат кӯшиш менамоянд аз боду ҳавои мусоиди фасли тирамоҳ самаранок истифода бурда кишт ва шудгорро беталаф ба анҷом расонанд. кишоварзони хоҷагии истеҳсолӣ ба номи ҳайдармирови шаҳри ҳисор дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ доранд. онҳо баъд аз ҷамъоварии кишти такрорӣ кишти зироатҳои ба ин мавсим мувофиқро хуб ба роҳ монданд. ҳамчунин деҳқонони ин хоҷагӣ баҳри омодагӣ ба кишти тирамоҳӣ тамоми техникаҳоро аз таъмири куллӣ бароварда ба кор сафарбар карданд. заминҳои пахта низ тоза ва ҷуфт карда мешаванд. хоҷагии тиҷоратӣ ба номи ҳайдармиров дорои 300 гектар замини корами обӣ буда, аз он дар соли равон 150 гектар кишти пахта гузаронида шуд. боқимонда заминҳо зироатҳои гуногун аз он ҷумла гандум, шолӣ, ҷав ва сабзавотҳои гуногун. айни ҳол ҷамъоварии пахта рафта истодааст. мана мо баъди ҷамъоварии пахта заминҳоро ҷуфт карда боз ба кишти тирамоҳа яъне гандум оғоз менамоем. то имрӯз дар хоҷагии мазкур зиёда аз 50 гектар кишти гандум гузаронида шуд ва боқимонда қариб зиёда аз 70 гектар ҷуфт карда шуда барои кишти тирамоҳа омода мебошад. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии шаҳри ҳисор имсол нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла пахта, гандум, картошка, сабзиву пиёз ва дигар зироатҳо дар ҳамаи хоҷагиҳо баланду умедбахш гардидааст ва онҳо тавонистанд саривақт бозорҳои кишварро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. ҳамчунин маълумот медиҳанд ки барои саривақт анҷом додани корҳои саҳроӣ ба таври зарурӣ сӯзишворӣ ва тухмиҳои босифат захира карда шудааст ва ҳамаи хоҷагиҳои хурду миёнаи шаҳри ҳисор барои иҷрои дурнамои нақшаҳо омодагии хуб дидаанд. мувофиқ ба маълумотҳои роҳбари хоҷагии истеҳсолӣ ба номи ҳайдармирови шаҳри ҳисор соҳаи кишоварзӣ имсол назар ба соли гузашта хеле хуб шуда ният доранд шудгор ва кишти тирамоҳиро саривақт ва беталаф гузаронанд. гузориши хуршед ҳалимов, тоҳир сулаймонов аз шаҳри ҳисор барои барномаи иттилоотии навид.
тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо дар паст кардани обҳои зеризаминӣ, ҳифз намудани замин аз шӯршавӣ ва ҳосилхез гаштани он боис гардида ба нафъи кор мебошад. Бо ҳамин мақсад масъулони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Хуросон дар ин самт тадбирҳои амалӣ меандешанд. ҳамкорони мо дар ин бора гузориш медиҳанд. бо мақсади беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои корами обӣ ва ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида, кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Хуросон бо истифода аз имконоти васеъи техникӣ заҳбуру заҳкашҳои ҳудуди ноҳияро тоза намуда истоданд. аз рӯи маълумот дар ноҳияи Хуросон 99,4 километр каналҳои обгузар ва 53 километр заҳбуру заҳкашҳо мавҷуданд. кормандони идораи беҳдоштӣ дар доираи нақшачорабиниҳои зимистона тасмим гирифтанд ки дар ин давра 34 километр каналҳо ва 17 километр заҳкашҳоро тоза намоянд. имрӯзҳо барои корҳо дар чорабиниҳои тирамови зимистона як адад экскаватори драглай ва як адад булдозер Т130 аз корхонаи ҷамъият савоми кушодаи Хуросон обсохтмон барои тоза кардани канали шохаи рост ки ин канал асосии ноҳия мебошад оварда корҳо дар ин самт идома дорад. тоза намудани канали шохаи рост ин барои беҳтар намудани ҳолати мелиоративии замин мебошад ки сатҳу оби зеризаминӣ поён мефарояд. ин барои хоҷагиҳо хеле фоидаи хуб меорад. ба гуфти масъулин дар доираи нақшачорабиниҳои зимистона айни замон дар ду мавзеъ экскаваторҳо машғули тоза кардани заҳкашҳо мебошад. ба тавре ки мушоҳида гардид, онҳое ки дар идоракунии ин техникаи муқтадир муваззаф шуданд бештар ба сифати кор аҳамият медиҳанд то қабати обкаш аз лойқа ва обсабзҳо пурра озод гашта худҷорӣ гаштани обҳои зеризаминӣ таъмин карда шаванд. техникаҳои дар канали шохаи рост мебошад. 5 техникаи дигар барои овардани қубурҳо аз идораи давлатии канали Баҳористон ва ноҳияи Хуросон барои барқарорсозии обпартҳо дар ин самт ҳам корҳо идома дорад. ба андешаи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ солиёни зиёд тоза нагардидани заҳбуру заҳкашҳо омили асосии баландшавии обҳои зеризаминӣ, шӯршавии майдонҳои корам ва аз гардиши кишоварзӣ боз мондани онҳо мегардад. дар қатори сокинони дигар шаҳру навоҳии вилоят аҳли заҳмати ноҳияи Хуросон низ ба кишоварзӣ машғул мебошанд ки тоза гардидани ҷӯи заҳкашҳои атрофи заминҳои онҳо барои бардоштани ҳосили баланд мусоидат хоҳад кард. канали шохаи рост ин канал асосии ноҳия мебошад. ҳай солҳои дароз буд ки тоза карда нашуданд. ин хеле шумо дида истодем. мо ин каналро аз хокуло баъзе қамишҳои алафҳои бегона тоза намуда истодем. солҳои пеш ҳамин ои зеризаминӣ баланд буд, мо дига ҳосил гирифтан наметонистем. ҳосилнокиён кам буд. ин аввали чанд сола тоза мекунанд, ҳосилнокиён баланд шудааст. ин сол тасмим гирифта ки картишка кишт мекунем 1 гектар, мондагишта як ғаллаи қар, мондагишта пахта. мусаллам аст ки хатлон ҳамчун вилояти аграрӣ дар ҷумҳурӣ номвар шуда ҳамасола деҳқонони шаҳру ноҳияҳои он давра ба давра номгӯи гуногуни маҳсулоти кишоварзиро истеҳсол намуда дар таъмини яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ ҳиссагузорӣ мекунанд. баҳри пешгирӣ аз сар задани офатҳои табиӣ хусусан селу обхезӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази шаҳри Кӯлоб таъмиру барқарорсозии девонасой оғоз гардид. хотиррасон мешавем ки баъди бориши боронҳои сел дар моҳи майи соли ҷорӣ маҷрои об дар ин сой баланд гардида соҳилҳоро рахна намуда буд. дар натиҷа офати табиӣ боиси талафоти ҷонӣ ва хисороти молии шаҳрвандон гардид. аз рафти корҳои барқарорсозӣ дар девонасой ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. моҳи майи соли ҷорӣ бар асари боронҳои сел ва баланд шудани маҷрои девонасой дар шаҳри Кӯлоб ба хоҷагии халқ зиёни ҷиддӣ расид. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри бартараф намудани ин офати табиӣ чораҳои саривақтӣ андешида барои тоза ва таъмири девонасой ба масъулон супориш дод. айни замон бо фармоиши муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру барқарорсозии сои мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хайри неъмат идома дошта дар корҳои сохтмонӣ мутахассисони маҳаллиро ҷалб карданд. мо коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хайри неъмат аз навсозии ҳамин соҳили девонасойро ба масофаи 1300 метр ба ӯҳда гирифтагием. то имрӯз тозакунӣ даруни худи соҳил ба эҳтимом расидааст. ҳоло бошад кӯпрукҳо дар лоиҳа 3 кӯпрук аст. ҳар 3 кӯпрукро
حرکت میکنیم در وقت معین شده به اتمام رسونیم. من آغاز کوپروک یکم حالا سر شده است. کارگران تا امروز تکرسی و دیوالی چو آغاز نمودند. соҳи мазкур солҳои тӯлонӣ тоза карда нашуда буд ва сокинон ду паҳлӯи соҳили онро ғасб карданд. аз ин рӯ корҳои таъмирӣ дар ин соҳ хеле мушкил гардидааст. новобаста ба ин кормандони ширкати сохтмонии хайри неъмат бо истифода аз техникаю механизмҳои дар ихтиёр дошта тавонистанд 1380 метри дохили онро дар паҳнои 3.5 метр тоза намоянд. дар ин масофа инчунин ба сохтмони пулҳои мошингузар бо дарозии 12 ва паҳнои 8 метр шурӯъ намуданд. дар сохтмони пулҳо беҳтарин масъулаи сохтмонии ватанӣ ва сохтмончиёни бо таҷриба ҷалб шуданд. мо 12 нафар коргарони ҳами роҳи кӯприки ҳами шаҳри Кӯлоб кор ва фаъолият дорем. дар давоми кормон масъалаи сохтмонӣ ягон чи танқисӣ нест. сари вақт мераса, музди меҳнатмон аз сари вақт метаҳанд. ба мисоли гап 3 вақт хурду хӯрок ба ҷои хоб таъмин ҳастем. ба гуфти роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хайри неъмат, соҳилҳои девонасои дар масофаи 1380 метр пурра бо оҳану бетон мустаҳкам карда мешавад. ин омил дар пешгирӣ аз офати табиӣ мусоидат менамояд. корҳои таъмиру сохтмонӣ бошад то саршавии боронҳои сели баҳори соли 2022 анҷом хоҳад ёфт. ширинҷон сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд қадрдонии ғолибони даври шаҳрии озмунҳои ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат ва фуруғи субҳидонои китоб бастдоир шуд. дар ин маросим 150 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок варзида бо мукофотҳои молӣ сарфароз гардонида шуданд. хабарнигорони мо дар ҳамин бора шарҳи бештар доранд. нуруллозода анушервон хонандаи синфи 11 гимназияи рақами шаҳри Хуҷанд ба номи Раҳим Ҷалил дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинасияи эҷоди назму наср дар бахши эҷоди наср ё худ нависандагӣ иштирок намуда ғолиби даври шаҳрӣ ва вилоятӣ гаштааст. анушервон ба мутоилаи асарҳои адибони классикиву муосир шавқи беандоза дошта аз соли аввали баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар даври шаҳрӣ ва вилоятӣ пайваста иштирок карда сазовори ҷойҳои фахрӣ мегардид. имсол бошад имкон пайдо намуд ки ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ хат гирад. тӯли ин сол аст ки ман барои иштирок дар ин озмун омодагӣ мебинам, мутолиа менамоям ва ҳаракат мекунам як чизи наве барои худ зам кунам, эҷод кунам ва гуфтан мехоҳам ки ҳангоме ки ман барои омодагӣ ба ин озмун ҳаракат мекардам, асарҳои бисёреро ки дар гузашта мутолиа накарда будам, онҳоро мутолиа намудам ва аз онҳо бардоштҳои бисёр ҳам зиёд ва фоиданоке ба худ кардам. яке аз онҳо чунин мебошад ки дар ҳаёт мо набояд ягон вақт ба қафо ҳаракат кунем, мо ҳамеша бояд ба пеш ҳаракат кунем, мо бояд мутолиа намоем, омӯзиш намоем, барои ҳаёти худ мубориза барем, аз орзуҳои худ даст накашем. ҳамаи ин албатта аз мутолиа ба одам мерасад ва мехоҳам барои дигар ҷавонон низ ҳамин маслиҳат диҳам то вақти худро беҳуда нагузаронанд, ба мутолиа китобҳо машғул шаванд. дар толори гимназияи рақами шаҳри Хуҷанд маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат ва фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор гардид. фирӯза нуруллозода муовини раиси шаҳри Хуҷанд тамоми ғолибон, омӯзгорон ва волидайни онҳоро бо комёб шудан ба ин шарафи бузург аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд табрику муборакбод намуда аз ҷумла таъкид дошт ки даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат бо мақсади таъмини иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина қарори раиси вилояти Суғд дар бораи ташкил ва гузарондани даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат баргузор гардид. дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон ва наврасон иштирок карда дар даври шаҳрӣ ва дар даври вилоятӣ сазовори ҷои аввал гардидам. пеш аз ҳама миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо насли ҷавон чунин озмунҳоро аз қабили фуруғи субҳи доноӣ ва илм, фуруғи маърифат Тоҷикистон ватани азизи ман барои санъаткорон
تشکیل نمودند. مقصد برگزاری آزمون مذکور عملی‌سازی برنامه 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف برای سال‌های 2020-2040 و جهت رشد تفکر تکنیکی، جلب بیشتر خوانندگان و دانشجویان و دیگر قشرهای جامعه با آموزش فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی، اینچنین دریافت استعدادهای نو در این سمت میباشد. آزمون مذکور در سمت‌های متماتیکا، فیزیکا و استرونومیا، شیمیا، بیولوژیا، گئوگرافیا، تکنولوژی اطلاعاتی، اختراعکاری و نوآوری دایر گردید. قید گردید که هدف سرور دولت از این تشبس‌ها بلند برداشتن سطح سواد و معرفتناکی مردم و در نوبت اول نورسان و جوانان، تقویت حسی ملی، وطندوستی و وطنپروری، هویت ملی، ارزش‌گذاری و آموختن زبان، تاریخ، فرهنگ باستانی تاجیکان، توسعه دایره دانش و جهانبینی علمی و تکنیکی و رشد علم‌های دقیق و طبیعت‌شناسی در کشور میباشد. برای قدرشناسی این آزمون‌ها از مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر خوجند و از معارف شهر خوجند با دیپلم درجه 1 با مبلغ 1000 سامانی، دیپلم درجه 2 با مبلغ 700 سامانی، دیپلم درجه 3 با مبلغ 500 سامانی و سپاسنامه‌های خاطروی سرفراز گردانده ایستاده است. در وضع تنتنوی با 150 نفر غالبان دور شهری آزمون جمهوری علم فروغ معرفت و فروغ صبح دانایی کتاب است موافق به اشغال مقام‌هایشان از 500 تا 1000 سامانی مبلغ پولی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوجند و افتخارنامه و دیپلم تقدیم کرده شد. تندبادی شدید در شهر استانبول ترکیه 4 کشته و 10 زخمی بر جای گذاشت. در ایتالیا و اسپانیا نیز عاقبت‌های